Салому алайкум, хуш омадед ба канали Yadgarov Education. И дарсҳои бепул сохтани вебсайтҳо бе код ба гем шиносшавӣ мешавад. Чиро меомӯзем, чӣ хеле программо қати кор мекунем ва чанд намуди вебсайт ҳаст ва сохта метавонед. И дарс ознакомительный бигем мешавад. То чизое ки ра метавонед баъди курс шумо метавонед лендинг пейҷҳои майда сохтана ёд бигиред. Агар шумо самостоятельно бошед, метавонед интернет-магазинро ва дигар вебсайтҳоро сохтана ёд бигиред. Лекин ин профессионале нест. Одамое ки агар вообще намефаҳманд, метавонанд сар кунанд, бинанд сайти бекод чӣ хел сохтанай, осонай, қиинай ёд мегирен, мебинен, месозен, практика мекунен. Лекин одамое ки агар бутонанд самостоятельно баъди ин дарс раванд кор кунанд, метавонанд сум кор кунанд. И бахваттар кунанд чизи худшон. Агар одамое ки метавонанд бо профессионали хондан бошанд, ман худам лично обучение дорам. Ссилкаро дар поён мемонам, метавонед индивидуални дарсёда или групповой дарсёда номнавис кунед. Мегзарем дар бораи курс. Ин курс барои ки аст? Ин курс барои онҳое ки сайта бе код, бе программирование ва чӣ хеле ки популяр мешавад, вайб кодинг хел бигирама мешавад. И ба кор кардани сум аз интернет аз Тоҷикистон истода. Ба онҳое ки мехоҳанд барномасозиро бе барномасозӣ, бе сохтани код сайтсозиро омӯзанд ва дар интернет пул кор кунанд. Ана дар ин курс шумо меомӯзед асосҳои сохтани сайт бе код, кор ба WordPress, сохтани сайтҳо дар плагини Elementor, сохтани дизайнҳо ва блогҳо, сохтани лендинг пейҷҳо ва дигар намуди сайтҳо ва кор ба плагини Elementor. Чизе ки дар Elementor ҳаст, Pro ҳастай, и Elementor Pro аст. Ҳар душа ёд мегирем. Ба WordPress установка кардан, кор кардан, интихоби тема ва плагинҳо, сохтани саҳифаҳо ва меню ва кор даровардани сайт. Бо ёд мегирен локальный сервер, аз сабаби ки хостинг дар сум расход бисёр мешавад, аз сабаби ҳамин шумо локальный сервер дар компютертон установка мекунед, бе ягон интернет кор мекунад. Агар интернет дабошед, плагинро установка кардан осонтар мешавад. Агар интернет надошта бошед, шумо плагинро бояд скачат карда установка кунед. И сохтани сайт дар компютер мешавад. Аммо компютери хитонда сервер мекушоед, локал меган. Ира дарси якум дар мо установка кардан, чӣ хел установка кардан, чӣ хел скачат кардан нишон медиҳем, ёд мегирем, установка мекунем ва якими вебсайти худмонро месозем. Тест кардани сайт пеш аз интернет. Баъд Elementor чандини чӣ хеле ки гуфтем Elementor ҳаст, Elementor Pro ҳастай. Фақат мо плагини Elementor қати кор мекунем тамоми сохтани сайтҳоро, дизайнҳоша, блогҳоша, лендингҳо дар лендинг пейҷҳо дар дигар вебсайтҳодам фақат Elementor истифода мебарем. Нашуд намуди дарсҳои чанд намуди вебсайтҳо ҳастанд. Ҷа камтар хато шуда 26 25 бояд 26 мешид. Чанд намуди вебсайтҳо ҳастанд, бисёр намуди вебсайтҳо ҳастанд ва ҳар хел ҳисоб китоб карда мешавад. Ина бигирем ки намуди вебсайтҳо чанд намуда, чӣ хеле ки дидестен бисёро мумкин гӯш кардаген. Лендинг пейҷ мегӯяд, лендинг сайти як саҳифагӣ барои реклама ва қабули дархостҳо, или ягон продукт дошта бошед, или дар бораи сервис хитон бошед, лендинг пейҷ сохта мешавад. Ҳастанд сайт корпоративӣ барои компаниое ки хизматрасониҳо, компаниое ки майда калон 20-40 та коргар боло истифода бурда мешавад. Интернет-магазинҳо барои фурӯши онлайн. Мисол чизе ки продукта дорем, метавонед дар онлайн сохта ва фурӯшед. Ва сайт визитка ҳастай. Дар бораи одди шахс или бизнес хитон сайт визитка мегӯяд. Баъд ҳастанд блог. ё чизро основной новостни порталҳо истифода мебаранд.
чихеле ки нами мисол дар Тоҷикистон Азия Плюс ҳастай, дига ва дига чизо, ҳамин чизоро портали сайти блога истифода мебарам. И бо портал ҳастай. Порталое ки мисол я бигем ки Somon.tj ин портал ҳисоб мешавад, барои чӣ ки метавонен чизе ки худтона фурӯшен, метавонен чизе ки худтона аренда монен. Портал и сайти хабарӣ ҳастай. И ранги блогай сайти хабарӣ барои нашри хабарҳо. Форум ҳастай барои муошират, масалан чанд намуд одам ай давлату чӣ мешаванд медуранд, форумда муошират мекунанд, гап мезананд дар борашон. Ина бигирем ки ягон ҷо дар ягон форум гузаштаистам, хеле сайтҳо месозанд, муҳокама мекунанд ай ҳама давлат. Сайти таълимӣ ҳастай, барои аз тамоми университетҳо истифода мебаранд, барои онлайн, кадоме ки онлайн мехонанд, ин платформаҳо қатъи сайти таълимӣ қатъи мехонанд. Сайт каталог ҳастай, барои хизматрасониҳои мисол бигем ки ягон лампичка мефурӯшем или ягон чизе ки мебел мефурӯшем, ин сайти каталог сохтан дар или колбаса ва гайра. Баъд ҳастай сайти шахсӣ портфолио мегӯянд, мисол шумо разработчикен или графический дизайн, веб дизайнен, чизе набошен, вебсайти худтона шахсӣ дошта бошен, киен, чӣ кор мекунен, чӣ корро иҷро карда метавонед, ич хеле хизматрасониҳо дорем. И охиринаш хизматрасонӣ веб барнома. И сервисҳои онлайн мешавад. CRM, кабинетҳои шахсӣ, платформаҳо барои нами бигем ки истифода бурда мешавад. Ина света оплата мекунен, я медуроянд, сервисҳои онлайн медуроянд, платформа медуроянд, оплата парковка мекунен, ҳамаш хизматрасониҳо ва веб барномаҳо дохил мешавад. Анаки дар бораи лендинг пейҷ ҳар як сайтро дар борашон гап мезанем. Мисол ягон продукт дорен или ягон продукта фурӯхтанен или дар бораи ягон компания информация доданен, ҳамаш чӣ мешавад? Лендинг пейҷда дохил мешавад. Чӣ хеле ки надидастем барои реклама, хизматрасониҳо, курсҳо, чорабинҳо ва маҳсулот лендинг пейҷ сохта мешавад. ҳастанд сайт даставкаҳо. И сайт даставкаҳо барои бигем ки интернет одамое ки онлайнда даставка, мисол ресторанҳои чизо дар Россия популярне, дар Тоҷикистон камай популярне, аз сабабе ки мо даставкамо кам тарқинаем. аз сабаби ҳамин просто ресторанҳои мо дар бораи худшон информация менависанд, киян чиян продукташон, и менюшон, и ки ҷодай карташона. барои сайт даставка барои таробхонаҳо, қаҳвахонаҳо ва хизматрасонидаҳо. Мисол беғарз ресторанҳо бигем ки ягон сумка мефурӯшен или ягон микрофон мефурӯшен, ягон свет чихол пихол мефурӯшен, ҳамаш сайт даставкада дохил мешавад. баъд ҳастанд бо интернет-магазинҳо ҳастанд. Интернет-магазинҳо барои онлайни продуктҳои худтона онлайн баровардане. Метавонед пардохтаи онлайн кунанд. Даставкатона мақсад бинен ки ҷода омадааст, ки ҷода расид, ки ҷода нест. Косметолого додам. Кадоми бизнес продукт дора метавонад онлайн фурӯшад и интернет-магазин ва ёда туғри мегиранд. Ана чӣ хеле ки гуфтум, блог хабарҳо чира истифода мебаранд, медиае ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ҳам хеле категорияда дохил мешаванд. Нашуд сайт корпоративни чӣ хеле ки фаҳмондум, компаниое ки ҳастанд 10, 20, 30, 40 мисол коргараш бисёрай. Бигем ки карго, ина корпоративне, кадоме ки чӣ, ҳамаш категорияи чида медорад, сайти корпоратив. Нашуд нархҳо гап занем, ҳама саволи интересна бисёро намедонанд ки масалан лендинг пейҷо дар Тоҷикистон чанд сомай, интернет-магазино чанд сомай, сайт корпоративно чанд сомай. И мо 7 сол дар айни ки Тоҷикистон кор мекунем, мо медонем ки лендинг пейҷо чанд сом мекунанд. Мисол даме ки мебарад 1000 сом, 2000 сом, 3000 сом, не хеле нест. Лендинг пейҷо вақте ки аз болои худтон кор карден, профессионални сервиса уже пешниҳод карда метавонед, барои вай мутобиқи ҳамин сервисҳо бояд услугатон шавад. Минимални нархҳо лендинг пейҷо дар Тоҷикистон 5000 сом мешавад. Интернет-магазинҳо 10000 сом монанд, сайт корпоративна 8000 сом монанд.
блог ва хабархо айна 1000 сомона зависит технически задания бо қиматтар мумкин шавад. баъд сайтҳоро бекод дар чӣ сохта метавонем? Мо метавонем дар Tilda бисозем, метавонем дар WordPress бисозем, метавонем дар Wix бисозем. Ҳастад Drupal ҳаста уже ва ё непопулярни. Основной популярни Tilda қати WordPress е. WordPress общий бигем ки вес ҷаҳона 44% дар WordPress сохтагӣ. Бигем ки 488 миллион вебсайт дар WordPress кор мекунад. Tilda основной дар Центральной Азия популярна. Wix тарафҳои европейский, американский рынокда популярна. И дарси шуношавӣ буд. Дарси якумда мо якум вебсайти худмонро дар WordPress месозем. Локальный сервер скачать карда установка мекунем, барои вай пропускат накунем, подписаться карда монем, лайкҳои худтонро поддержкатонро нишон битен. И видеоро одамое ки мехоҳанд барномасозиро сар кунанд роиш кунед. Фоидовар мешавад ҳам ба шумо, ҳам барои дӯстотон. Саломат бошед. Дарси якумда шуморо интизорам.